Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. Бонувони азиз, инҷо шуморо ба кор ба ширкати бонуфузи Атомӣ даъват менамоям. Ширкати Атомӣ дорои маҳсулотҳои хубу аъло аст. ба ғайри маҳсулотҳои хубро ба даст овардан, дар ин ширкат шумо метавонед кор ва фаъолият кунед, яъне тариқи сохтани команда кор кунед ва маоши хубро ба даст оред. барои маҳсулотро харидорӣ кардан, барои кор кардан, командаи худро сохтан, ба рақамҳои рӯи экран нависед. Ин рақамҳои телефонии духтараки командаи ман аст. Тамошобино нависед. Духтарони азиз, бароятон маълумоти пурра медиҳем. инҷо бошад. Духтарони азиз, 2-3 чиз аз Валберис харидорӣ кардагӣ будам ва барои шумо ҳам навор кардам. ана духтарои азиз, цвети сиёҳ, ана михел манжетик дорад. манжетошам беҳад қулай. ана инҷа дар ду тарафаш боз вай дорад, замочек дорад. подними, Настя. ана михел духтарои азиз, артикули инам мемонам. ман размери 58 гирифтам. ино маламерка ҳастанд духтаро. ман оверсайса дӯст медорам, барои ҳамин ду размер калон гирифтам, лекин маламерка ҳастам. яктаи дигар аз ман ана ҳамин моиши средствая 500 рубли аз Валберис заказ кардам. гел для стирки, ина бинед, аз рӯи отзывош беҳад качественный. 167 стирок, яъне 167 маротиба ҷомашӯӣ мекунед. ана ҳамин гелкати беҳад нархи дастрас, ҳам брендашам бренди хуб аст, крас. ба касе лозим бошад артикулаша мемонам. баъдан духтаро аз ана ин красовка гирифтам. нархаш 400 рубл. инам нархи дастрас кати духтарои азиз. ана шнурокош кати, сифаташам сифати хуб дорад. барои запасной барои духтаро гирифтам. боз дигар цветошам заказ кардам. барои кӯча буромадан, барои мактаб, то мактаба мераванд, якта обув кати дар мактаб бошад, боз обуфи сменный лозим аст. ин гуна барсовки заказ кардам. 1000 рубли. ино нархаш 3000 рубл буд. 1000 рубли скидка шудааст. онҳое ки фарзандошон бо варзиш машғул ҳастанд метавонанд харидорӣ кунанд. артикули инам лозим бошад мемонам. ҳамаи размерҳо ҳаст. ҳамаи размерни сетка ҳаст. ба наздики спортивни сборӣ меравад Ҳасан Ҳусейн. ба ҳамин хотир ман либосошона тайёр карда истодам. баъдам дуто ана мин гуна трико харидорӣ кардам. иноям нархи арзон кати 1000 рубли. аслан нархи ин хел трикоҳо аз 2000 то 3000 буд. скидкаи калон шудааст 70%. ба ҳамин хотир харидорӣ кардам. духтарои азиз, инҷо хонаи падару модарам рафта истодам. байни хонаи мову падару модарам беҳад наздик. ана муҷа хонаи мо. ана ин ҳамон кришаи сурх хонаи падару модарам. ина ин машинкахони ман омада истодааст. чо машин? инҷо як хоҳар хоҳиш карданд ки хонаи падару модарама навор кунам. инҷо қариб ремонташон тамом шуд. ягон чизи зиёдатӣ намемонем. диван, стул ва телевизор. диван кати столу стула заказ кардем. баъди оварданашон боз ба шумо навор мекунам. ва баъдан духтаро пардаҳоям аз Валберис харидорӣ кардем. инҷо бошад меҳмонома гусел карда истодам. соҷида қурутоб тайёр кард. ман котлет тайёр кардам. картошка кати. картошкая просто ҷӯшондам. бирён кардам. ба хайр кӯдаки майда гуфтан намешавад. ҷӯшонида камтар кабутӣ илова кардам ва равғани оливкавӣ.
Ты можешь выключать. Ножку. Почти. Да. Там еще все равно же Руслан придет здесь, потом остаток. ولی خیلی مهم اگر 60,000 بالاش 60,000 بالاش 60,000 بالاش 500 روبل نمی‌خوام. духтарои азиз, инҷо келинакам барои меҳмонҳо қурутоб омода кард. имрӯз як хоҳарама гусел мекунем. Якташа гусел кардем, яъне дуюмаша гусел мекунем. Сеюмаша охири август ба гусел мекунем. ана мехел духтаро ба мо иштиҳои таом, ба шумо низ агар хӯрок истеъмол карда истода бошед. ина бо чакчакам тайёр кардааст барои десерт. беҳад чакчакош болаззат мебиёяд. Чормағз кати аҷоибот тайёр мекунад. Это же анниверсарка, да? Тогда приходи чуть позже, сейчас Рустам придет. Хорошо, спасибо большое, Саджи. Куда их тетка, раб, Вы тоже берегите. Хорошо, ладно. زندگی بیداری
است یا خواب رویاست زندگی هستی